ҳамоиши навбатӣ ки нақши воситаҳои ахбори омма ва марказҳои матбуотӣ дар муқовимат ба терроризм ва экстремизм ном гирифта буд, дар доираи татбиқи сиёсати давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти муқовимат ба терроризм ва экстремизм ва бо мақсади иҷрои санадҳои меъёрии ҳуқуқии соҳавӣ аз ҷумла Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба терроризм, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба экстремизм, инчунин дигар барнома ва стратегияҳои давлатӣ баргузор карда шуд. Зикр гардид ки таҳти роҳбарии пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъалаи таъмини амният, суботи ҷомеа ва мубориза бар зидди терроризм ва экстремизм ба яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ табдил ёфтааст. Пешвои миллат дар суханрониҳо ва паёмҳои худ пайваста ба зарурати тақвияти корҳои фаҳмондадиҳӣ, баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва масъулияти шаҳрвандон, махсусан ҷавонон дар муқобили зуҳуроти номатлуб таъкид менамоянд. Дар баробари ин дар Ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқи ҳадафҳои дарозмуддат дар доираи стратегияи пешгирии экстремизм ва терроризм барои давраи то соли 2040 низ роҳандозӣ гардид. нақши воситаҳои ахбори омма дар мубориза бар зуҳуроти номатлуб, яъне экстремизм ва терроризм дар яке аз ҷойҳои намоён, яке аз ҷойҳои аввалро ишғол мекунад. зеро маҳз журналистон, яъне намояндагони воситаҳои ахбори омма метавонанд дар ин самт саҳми фаъол, яъне саҳми бештар дошта бошанд, чунки ҳар як иттилое ки имрӯз ба майдон, яъне ба бозори иттилоъ ворид мешавад, ин қабл аз ҳама ин ба ҷомеа таъсири худро мерасонад ва мо намояндагони воситаҳои ахбори омма, масъулини соҳа бояд дар ин сангар пешсаф бошем, яъне фазои иттилоотии миллии худро бо иттилооти солим бояд пур кунем ва ҳар зуҳуроте ки барои рахна задан ба тафаккури ҷомеаи мо равона мегардад, яъне решакан кунем. ҳамзамон дар идома дар баробари муовини вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин намояндаи Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон, раёсату шуъбаҳои вазорат, муассисаҳои зертобеи вазорат иштирок ва суханронӣ намуданд. Зимни баромадҳо таъкид гардид, ки воситаҳои ахбори омма ва марказҳои матбуотӣ метавонанд дар пешгирии паҳншавии ақидаҳои ифротӣ, ташаккули афкори солими ҷомеа ва ҳифзи фазои иттилоотӣ нақши калидӣ бозанд. Ҳамзамон масъалаҳои марбут ба таҳкими ҳамкориҳои байни идорави, истифодаи усулҳои муосири иттилоотӣ ва тақвияти корҳои тарғиботиву фаҳмондадиҳӣ баррасӣ шуданд.